дар майдони истиқлоли шаҳри душанбе барномаи фарҳангии фароғатӣ таҳти унвони футбол фест 2026 бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии футбол баргузор гардид. дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон дилрабо мансурӣ ва муовини якуми раиси шаҳри душанбе шарифи бахтиёр инчунин намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишу дигар шахсони дахлдори соҳа ширкат намуданд. зимни баромади расмии худ масъулини соҳа қайд карданд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон тоҷикистонро кишвари ҷавон номидаанд ва дар партави сиёсати ҷавонпарварона ва пайкори созандаи сарвари давлат имрӯз тоҷикистони соҳиби истиқлол масири рушди босуръатро ихтиёр кардаасту ҳама сол аз санаи 23 май рӯзи ҷавонони тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. ҳамчунон масъулини соҳа дар идома баён намудаанд ки бо ташаббуси ҷумҳурии тоҷикистон 25 май аз тарафи маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид рӯзи ҷаҳонии футбол муқаррар гардида дар рӯйхати рӯзҳо ва ҳафтаҳои байналмилалии ин созмони бонуфуз ҷой дода шудааст ва баргузории ин гуна чорабиниҳо далели ин гуфтаҳост. Футбол фест 2026 ва 23 май ҳамчун рӯзи ҷавонон ду ҷашн дар як фестивал. ин ҳама иқдомҳо аз ҷониби ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе махсус барои фароғати сокинон ва меҳмонони душанбе пешбинӣ шудааст. дар ин ҷо ба ғайр аз барномаи фарҳангӣ инчунин барои иштирокчиён ва онҳое ки ба фестивал меоянд ҳар гуна бозиҳои шавқовар ва бозиҳои бурднокро масъулин ба роҳ мондаанд ки ин барои фароғати онҳо хеле муҳим мебошад ва иштирокчиён аз ин фестивал хеле розиянд. мояи ифтихор аст ки ҳамасолат дар кишвар дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар дораи рӯзҳои ид санаи 23 май ҳамчун рӯзи ҷавонони тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад ва воқеан ҳам ҷавонон ҳамчун нерӯи созандаву пешбарандаи ҷомеа идомадиҳандаи кору пайкори насли калонсол хулоса ояндаи давлату миллат мебошад ва имрӯз бо мақсади эҳтиром ва арз гузоштан ба ташаббусҳои созандаи насли наврасу насли ҷавони кишвар ҳамон ки имрӯз дар кишвар рӯзи ҷавонони тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад мас дар майдони истиқлоли пойтахти азизамон шаҳри душанбе чорабинии фарҳангии фароғатии фестивал бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва рӯзи умуми ҷаҳонии футбол яъне ки ҷараён дорад ва ҳадаф ин пеш аз ҳама бори дигар эҳтиром ва арҷ гузоштан ба ташаббусҳои созандаи ҷавонони саодатманду салтанати кишвари биштосоямон ва бори дигар ба таври шоиста муаррифӣ намудани кишвари биштосоямон ҳамчун ташаббускори асосӣ дар ҷодаи умуми ҷаҳонӣ гардани рӯзи футбол албатта яъне бахшида шудааст ва мояи ифтихор аст ки соли ҷорӣ ҷашнҳои зикршуда дар остонаи таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. имрӯз мояи ифтихор аст ки беш аз 70% аҳолии кишварро мас насли ояндасози кишвар ҷавонони саодатманду хуштолеи замони соҳибистиқлолии кишвари биштосои мо яъне ки ташкил мекунам. Хочу сказать, что здесь правда очень классно, весело, очень много людей. Надеюсь, вот эта атмосфера будет и дальше. Спасибо организаторам, правда, очень мы любим такие мероприятия и надеемся, дальше будет больше таких мероприятий. Спасибо всем. соли сеюм мебошад ки дар фестивали футбол иштирок карда истодам. айни ҳол фестивал дар майдони истиқлол гузашта истодааст. ин фестивал хеле дар сатҳи баланд гузашта истодааст. мо аз ин фестивал хеле ҳаловат буда истодем. ман ба якчанд намуди варзишҳо машғул ҳастам, аз ҷумла футбол. аз ин ҷумла мехоҳам ҳамаро бо иди ҷавонии футбол табрик кунам. Мы впервые на этом фестивале, мы впервые побывали вот на таком мероприятии. Нам здесь очень нравится, тут очень много разных вещей, там можно поесть, поиграть и заработать разные призы. Тут очень интересно, и пока что наши впечатления очень положительные.
мақсад аз баргузории чорабинӣ баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ ва тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ифтихор аз Тоҷикистони соҳиби истиқлол мебошад. Ин тадбирҳо барои тарғиби тарзи ҳаёти солим ва арзгузорӣ ба арзишҳои миллӣ роҳандозӣ шуда, дар он ҳазорон нафар меҳмонону сокинони пойтахт ширкат доштанд. ташкили гӯшаҳои махсус, баргузориву роҳандозии мусобиқаҳои шавқовар миёни кӯдакону наврасон, инчунин иҷрои усулҳои маъмулу машҳур дар ҷаҳони футбол ва дигар бозиҳои шавқангез аз ҷониби ташкилкунандагону шарикони расмӣ ин фестивалро боз ҳам ҷолибтару ҷаззобтар мекард. اسم من قدسی است. اهل افغانستان هستم. دکتر هستم. بار اول ما از تاجیکستان آمدیم. فستیوال بسیار خوب است. برای روی جوانان را بسیار تقویت میکنه و ما بسیار خوش هستیم. و ملک شما از تاجیکستان بسیار خوشم میاد. مردم بسیار خوب هستند. از نگاه یک آدم تجربه داری فستیوال ها برای جوانان برای هر سن سال تقویت کننده روی میده. روز جهانی فوتبال فستیوال برای ما اینجا آمدیم. ما کار کردسته نگاه کردسته برای فوتبال تاجیکستان پیش رفتن زور رفتن هم فستیوال تشکیل میکنه. فوتبال همه ناز میبینی نمی چند جو هسته بازی کردسته گوداکورا اینترس داره کار کردسته همین چیزی زوره ما میخوام نمی حاصل هم کلی شوه لوچ میشه. نمی سال ما آمدگی های نگاه کردسته چکلی فستیوال رفتسته خوبه سوزه. дар чорабинии бошукӯҳи фарҳангии фароғатии таҳти унвони футбол фестивал 2026 ин гуфтаҳо далели худро ба кулӣ пайдо карда буд ки варзиш дар ҳаёти инсонҳо аз ҷумла беҳтарин роҳи беҳбуди саломатӣ ва пешбурди тарзи ҳаёти солим, инчунин василаи муҳимтарини пайванди халқу миллатҳои гуногун ба шумор меравад. мардуми сайёра беш аз 150 сол аст ки ба футбол машғул ҳастанд ва ин бозӣ аз замони пайдоиш то кунун як вазифа ва як ҳадаф дорад ки он ҳам ба ҳам овардани инсонҳо мебошад. имрӯз ҳатто дар хурдтарин мамлакати олам одамон ба футбол машғуланд, яъне футбол ҳамчун маҳсули эҷоди тафаккури инсон аз як бозии оддӣ ба омили пайвандгари инсоният табдил ёфтааст. маълум аст ки футбол дар баъзе кишварҳо ҳамчун варзиши маъруф аст, вале он на танҳо як бозӣ нест. ин намуди варзиш падидаи фарҳанги ҷаҳонӣ аст ки марзҳои миллӣ, монеаҳои забонӣ ва тафовути иҷтимоиву иқтисодиро убур мекунад. футбол варзишест ки ҷаҳонро муттаҳид месозад ва бо забони универсалӣ сухан мегӯяд ки ба ҳамаамон маълум аст, яъне аз кӯчаҳои пур аз мухлиси шаҳрҳои бузург сар карда то деҳаҳои дурдасттарини ҷаҳон футболро мешиносанду бозӣ мекунанд. имрӯз мо дар фестивали футбол иштирок карда истодем. хушбахтона бори аввал аст ки мо дар ин фестивал иштирок мекунем. имрӯз мо барои шаҳрвандони шаҳри душанбе якчанд бозиҳо интерактивҳо ташкил кардем ки нафароне ки дар бозиҳои мо ғолиб мешаванд тӯҳфаҳои ҷолиб интизор аст ва тавре шумо мебинед бисёр наврасон бисёр ҷавонон дар назди гӯшаҳои мо ҳастанд, аз гӯшаҳои мо истифода карда истоданд ва мо аз ин хеле хушнудем. футбол ин як риштаи варзиш аст ки ҳатто имрӯзҳо бо рушд кардан бо маъруф гаштани он дар ҳамаи кишварҳои сайёра ин аллакай аз варзиш дида шояд болотар бошад ва бубинед ки ин риштаи варзиш на танҳо миёни ҷавонписарон балки миёни ҷавондухтарон маъмулу машҳур гардидааст. мехоҳам аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми ҷавонони шаҳрамонро ба рӯзи иди ҷавонон табрику таҳният намуда ба ҳамаи онҳо тамоми хушиҳои зиндагиро таманно менамоям. ҳамзамон миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон расонам ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳои мусоидро муҳайё намуданд. дар ин ҳамоиши бузург бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол ва рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ҳамаи чораҳои зарурӣ баҳри фароғати иштирокчиён фароҳам оварда шуда буд. ба ғайр аз ташкили бозиҳои бурдноку шавқангез, инчунин барномаи фарҳангӣ бо ҳузури беҳтарин сарояндаҳои Тоҷикистон дар қисмати ҷамъбастии фестивал низ баргузор гардид.
бо итминон метавон гуфт ки ҷавонони ватандӯсти мо мин баъд низ дар ободии кишвар баландбардоштани нуфузи тоҷикистони азиз дар арсаи байналмилалӣ таҳкими сулҳу оромӣ суботи сиёсӣ ваҳдати миллӣ ва устувор намудани рукнҳои давлатии миллии тоҷикистон тавассути ҳушёрии сиёсӣ ҷаҳонбинӣ ва се маърифати баланди ҳуқуқӣ талош ва ташаббусҳои созандаи дигарро низ дар арсаи байналмилалӣ саҳмгузор хоҳанд шуд.